Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои нав боварӣ дорам ки ана ҳамин видеоро чандин бародаро мехостанд тамошо кунанд, ба хотире ки оиди аблава, оиди хизмати ҳарбӣ дар иҷа сухан мерава. Ман нахостам ки дар рафти барномаҳом ҳамун саволҳоро ҷавоб тиҳему тасмим гирифтем ки як барномаи алоҳида дар бораи саволое ки ба мо пешкаш кардаги буданд пешкаши ҳамун тамошобино гардонем ва инак ҳозир аз чӣ сар мекунем? Бештар савол дар оиди хизмати ҳарбӣ ҳамин савола метиҳанд ки мақсад аблава кардан мумкин ҳаст ё ки не. Мутобиқи қонун аблава кардан мумкин нестай, аз ягон ҷо мумкин нестай, аз роҳ, аз хона, аз дигар ҷо, умуман аз ягон ҷо коркунои ҳамин военкомат ҳақ надоранд ки шаҳрванда дастгир кунанд ва ба хизмати ҳарбӣ бубаранд. Барои ба хизмати ҳарбӣ бурдан яъне даъват кунанд бояд бо тариқи повестка ба хонаи ҳар яки мову шумо бояд ҳамон ҳуҷҷат равона карда шавад. Дар ҳолати саркашӣ кардан аз повестка то 3 маротиба ҷарима таъин карда мешавад ва чихеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ дар ҳар даъват ба хизмати ҳарбӣ, мисол баҳорӣ ё ки тирамоҳӣ, таъкид мекунад ки аз раҳу рӯ аблава накунед. Ба хотире ки мисол дар вақте ки аз раҳу рӯ аблава мекунанд, мисол касеро дастгир мекунанд, ҳамон кас студенте таҳсил мекунад, ё касеро дастгир мекунанд ки ҳамон кас як писаре, ё касеро дастгир мекунанд ки оиладораи соҳиби 2 фарзанде ва касеро ё ки дастгир мекунанд ҳамон шахсият касалай ё ки синну солуш гузаштагие аз хизмат кардан. Ба ҳамин хотир ҳамин чизҳоро ба назар гирифта раиси шаҳр ҳамин фармона мебарорад ки аз раҳу рӯ аблава накунед. Ва як чизи дигара мехоҳам ба шумо бирасонам ки ҳар касе ки мисол савол метиҳад дар вақти аблава кардан мо ҳақ дорем ва ёро камера кунем ё дигар чизҳо, бародарои азиз 100% ҳаққу ҳуқуқ дорем. Вақте ки меояд ба синни шуморо ҳамла мекунанд, баъза дар ҳамин комментария менависӣ ки шаҳрвандора ранги гову гӯспанд мекашанд, бор мекунанд. Ана ҳамин ҳолатҳоро агар кадоме аз шумо ки мебинен ба навор бигирем, бародарои азиз, пешкаш бигирен дар ҳамун сомонаи сайти раиси шаҳр ё ки раиси ҷумҳур ё ки дар ягон шабакаи дигар. Яъне ки ба ана ҳамин роҳ мешавад пешгирӣ кардан, ҳаққу ҳуқуқ дорем барои ба навор гирифтан. Қонун манъ кардагӣ нестай. Боз баъзан нафаро савол метиҳанд ки ба хизмати ҳарбӣ аз чанд кило даъват карда мешавад, яъне ки чанд кило боша ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ҳамун шахсията. ҳар як шаҳрванде ки баробар аст ба 48 килограмм аллакай вай бояд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад ва шахсоне ки аз 48 килограмм поён вазн доранд, вай мумкин нест мутобиқи қонун хизмат кардан. Агар ки килограммаи болоша дар назар дошта бошед, то чанд килоро бурдан ҳақ доранд. Дар ин ҳолат як намуд беморӣ ҳастаи бародаро, ажирения меган. Ҳамин беморӣ агар 3-ум степенеш дар ҳамун шаҳрванд вуҷуд дошта боша, яъне ки 3-ум степени ажирения мумкин ки аз 120 кило ё 130 кило зиёд бошад. Ҳамин шахсоро намебаранд ва ӯ 80 кило, 90 кило ё ки 100 килоша мебаранд ба хизмати ҳарбӣ ва дар хизмат вай формаи хичам мегирам, мақсад ки ҷожда меояд. Баъд боз чандин нафаро савол метиҳанд ки якаписар бошӣ ба хизмат мебаранд ё ин ки не. Барои ба хизмат намбурдани якаписар шуморо лозимае ки ба военкомати ҳамон ноҳиятон муроҷиат кунеду шуморо дар қайд монанд ки дар ҳақиқат якаписар ҳастед ва ба шумо аз тарафи давлат ҳуҷҷате дода мешавад. Дар ҳамин ҳолат ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. Ва боз шахсонеро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд ки вайҳо дар ягон ҷо таҳсил мекунанд ё ки оиладор ҳастанду соҳиби 2 фарзанд ҳастанд. Баъзан нафаро боз дар ҳамин савол метиҳанд ки агар як фарзанд дошта бошаву мисол ҳамсараш ҳомиладор боша, чӣ хел мешавад? Мисол агар шумо як фарзанд дошта бошену дар ҳолате ки ҳамсари шуморо ба таваллудкуниша 1 ҳафта мондагӣ боша ё ки 1 моҳ мондагӣ боша барои фарзанди дуюмтон. Дар ҳамин ҳолат агар шуморо ба хизмати ҳарбӣ бубаранд, ҳамсартон ки худо хоҳад соҳ саломат фарзанди дуюм шавад, дар ҳамун муддати 1
як ҳафта ё ки як моҳ ба дунё биёра, дар ан ҳамин муддат ба шумо ваени билети годни, яъне ки ваени билети хизматкардагӣ метиҳану ҷавобтон метиҳанд. Фарқ надорад вай як ҳафтада мисол ба дунё меёра фарзанда ё ки як моҳда ё ки 6 моҳда. Ҳамон фарзанди дуюмат ки ба дунё омад, ана аз хизмат озод мешавад бо ваени билети сурх, яъне ки годни ваени билет. ана бо дар инҷа як чиз дигара қайд мекунем ки бисёриҳо як фарзанд дорану анамун диюм фарзандшон ҳоло бигем дар планшон нестай, дар насибшон нестай. Дар ин ҳолат агар шаҳрванд ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шуд, ҳатман вай 2 сол хизмат мекунад. ана боз шахсоне ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд, даъват карда намешаванд ки онҳо таҳсил мекунанд, яъне дар давоми таҳсилшон ваени кафедра низ мехонанд, яъне 5 сол таҳсил мекунанд. Ва агар шахсое ки ваени кафедра намехонану ана 4 сол таҳсил мекунанд, вайҳо аз хизмат озод нестанд, яъне баъди буд карданшон барои ваени билет гирифтан бояд 1 сол хизмат кунанд. ана боз шахсоне ҳастанд ки дар донишгоҳ шуъбаи ғоибона мехонанд, савол метиҳанд ки оё ғоибона бихонӣ ба хизмат бурда мешавӣ ва чанд сол хизмат мекунӣ. ана ғоибона агар ки бихонӣ ба хизмати ҳарбӣ албатта бурда мешавад, даъват карда мешавад. Фарқ надорад ки 4 сола ё ки 5 сола. ана дар кафедраи ана дар 5 сола хондан, мисол инама факултати ҳуқуқшиносӣ хондагиам 5 сола шуъбаи ғоибона. ана агар ма ҳами 5 солае ки шуъбаи ғоибона не бахшиш бародаро хато кардам, шуъбаи рӯзона, яъне ки заочни хондагӣ нестам, шуъбаи рӯзона хондагиам, ана ваени кафедра доштам. Ва агар ана ба ҳами монанди ма 5 сола боша ва юрист бихона ва шуъбаи ғоибона бихона, агар ваени кафедра озода, яъне ки вай бояд хизмат кана, баъд ваени билет бигира, ба давлат хизмат кана. ана дар ҳолате ки шуъбаи ғоибона таҳсил мекуна ва ба хизмат даъват карда мешавад, вай дар ҳамун тӯли дарсош ки сар мешавад 20 рӯза ё ки 40 рӯза, дар ана ҳамин ҳолати дарсош аз хизмат справкаш метиҳанд, ҷавоб метиҳанд ва дарсоша таҳсил мекуна, буд кишид бо 40 рӯз пас бармегарда хизмати хича давом метиҳад. Бародарои азиз, ана боз дар инҷа як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ки ба ҳамин чиз дар кора донистану фаҳмиданашон бисёриҳо савол метиҳанд ки ана мисол кай ба хизмат даъваткуниро сар мекунанд ва кай тамом мешавад. Ба тарзи ҳамун фаҳмотари хичон бигирем, мегӯянд ки кай авлава сар мешавад, кай авлава буд мешавад. ана даъват ба хизмати баҳорӣ аз 1 апрел сар мешавад то ахири моҳи май, то 27 моҳи май, ва даъват ба хизмати тирамоҳӣ боша аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. ана ҳамин числоро дар ёдтон бигирен ва моҳҳошам дар ёдтон бигирен. Дар ҳамин бораҳо хоҳиш мекунам савол натиҳем, бародарои азиз. Ва бародарои азиз, як чиз дигара ман қайд мекунам ки чанди нафар менависад та худат хизмат кардагӣ ҳастӣ ё нести, дар бораи хизмат гап мезанӣ, бира хизмат ки ҳами як чиза ман мехоҳам хотиррасон кунам, ҳами охирон бори хотиррасон кардагӣ бошад дар бораи худам. Бародарои азиз, ана ҳамин ба хизмати ҳарбӣ даъват кардани ма ягон причина надорад, яъне ки чӣ ҳуҷҷате лозимай барои ҳамин хизмат кардан, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро ман дорам. ана аз тарафи донишгоҳ 5 сол хондагӣ ва яъне кафедра таҳсил кардагӣ. ана аз тарафи оилавӣ оиладор соҳиби 2 фарзанд ва боз аз тарафи оилавӣ бигирем 1 писар. бародаро, ба ҳамин хотир ҳамин савола натиҳем ки та худат хизмат кардагӣ ҳастӣ ё ки нестӣ, бира хизмат кун. ин ҳамин ҷавоб ба шумо касе ки мефаҳма, боварӣ дорам ки ҳамин савола дигар наметиҳам. Инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ин буд ҳамаи маълумотҳои даркорӣ ва лозима оиди даъват ба хизмати ҳарбӣ ва аблава дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар канали Юристиҷа подписатсия кунед, саволотона пешкаш кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.